салом алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 5 марти соли 2021 ман ба шумо навор мехоҳам пешниҳод кунам оиди реша кунондани қаламчаҳои ангур дар даруни бонка ва об, бонкаи обдор. ва барои чӣ мо ин корро мекунем? ҳозир одамҳои медонистагӣ медонанд ки ҳамин қаламчаро дар зери заминам гуронем, агар ин реша мекунад чӣ дар кор ки даруни об гуронем, даруни об монем. хубтараш нест дар замин гуронем, худаш сабзида меда то соли дигар. бале ва хуб аст, лекин ин коре ки ман мекунам барои дигар мақсад аст. мо мақсад дорем ки дар даруни об реша кунонда баъд дар даруни баклашка хок шинонему, сабзонему, моҳи май охираш моҳи июн аллакай решадор шинонем, соли оянда нигоҳ карда нашинем ва ҳамин сол аллакай ток шавад, ина тока заминда гузаронем. ва барои ин чӣ кор кардан дар кор ман ба шумо мегӯям. Шурӯъ кардем. мегирем қаламчаи 4 чашмакдорро 1 2 3 4 қисми поёниро 5 миллиметр, яъне ки ним сантиметр мемонем аз буғуми охирон мебурем. ман буридам, ман инаша нишон медиҳам, буридагӣ не, ман охирон буғум ман ним миллиметр монда буридам. чашмаки охирона мо кур мекунем. чашмаки охирона мо кур мекунем. ин чашмаки дуюмашам кур мекунем. мо дар кор нест сабзидани ин. мо мемонем ду чашмак бурода, 1 2 кадом чашмакаш бақувват шавад ҳавайша мемонем, ба дигараша мегирем. ва баъд мо чӣ кор мекунем? ду чашмаки аз таа баромадагия мо ки кур кардем, канда гирифтем, тагашро камтар мо ба нӯки қайчӣ ё нӯки кор ҷароҳат метиҳем, хат мекашем, ҷароҳат мебардорад. барои чӣ ҷароҳат мебардорад? барои ки ман дар шумо нишон медиҳам, аз ҳамин ҷои ҷароҳат кардагимо калус пайдо мешавад, сафед як чизе пайдо мешавад ки баъд реша мешавад. мана инашам ҳамихел мо қисми поёниро кур кардем, ним сантиметр мондем. ду чашмашро кур кардем, ду чашми дигар монд. инро мо хат мекашем чуқуртар, камтарак, бисёр чуқуре не, ҳамин ки ҷароҳат бардорад, на ҳамин. урусо меган делаем надрези. ва баъд даруни бонкада оба камтарак мегирем, бисёр мебарад, не? оли ҳамин бисёрае. ҳамин об ба ҳамин буғум расад шуд, ҳамин буғум дар расад, нарасадам нақстар, ҳамин так гашта об бошад. барои ки инҷа кислород дар кор. ва мо мемонем даруни бонкада. ман ин қаламчаҳоро аллакай пештар ман бурида тайёр кардам, мемонем даруни бонкада. дар ин ҷо қаламчаи шоҳонаю маникюр фингер аст. акун ин аралаш шуд, инаш маникюр фингер аст, аниқ ин аралаш шуд, бало пасаш аралаш шуд, ҷудо накардем. мана мо мондем даруни обда. ин об бояд ки пеш аз барг мо дар реша тиҳад, не ки мо хеле шароит надорем, мо барои ин бояд тагина гарм кунем ки аввал реша тиҳад ба барг тиҳад. лекин аввал барг тиҳад ба реша тиҳад ягон зараре надорад. мо инро мемонем дар даҳни тиреза болои батарее ки гарма медиҳад. ана инҷа. ва акнун мо ҳамина тамошо мекунем. баъд аз 25 рӯз ё ки баъд аз 1 моҳ ман шумо натиҷаи ҳамина ба шумо нишон медиҳам ки ҳамин чӣ хел реша гирифт. инҷа методош бисёр аст. таги аввал 1 рӯз 2 рӯз мо кардем, инда мемондем, дигар мекардем, нақстар мешуд, лекин даруни обдам мешавад. ҳам мондем акун баъд аз 25 рӯз бояд ҳамин максимум 1 моҳ бояд реша гирад. мо дар дуруни ҳамхел ва ё манахел сатилчаҳо ё ки баклашка хокда мешинонем, тарбия мекунему. ба ҳазур моҳи мая охираш ё ки моҳи июна аввалаш аз даруни хок гирифта даруни заминда мешинонем. аллакай 1 сола ток мешавад. ба диққататон раҳмат. агар маъқул шудагӣ бошад лайк монед ва илтимос ба гурӯҳи ангур ва боғ обуна шавед. дӯстотонам гӯед обуна шаванд. оли ман оянда наворҳои бисёр аҷоиб аз
боғ гулбоғам сабт карда ба шумо нишон медиҳам ва мехоҳам ки бисёр одамон ҳамин корҳоро ёд гиранд, бачаҳо мардҳо ёд гиранд, азашон биёяд ҳамин корро дар хонаҳошон кунану ба як мақсад расанд. аз як мард 40 ҳунар кам аст, ҳама ҳунарро бояд донист, бояд тонистан дар кор. ба диққатдорон раҳмат.